нисбати масълаҳои марзӣ байни Қирғизистону Тоҷикистон. Дар ин масъала гуфтанӣ ҳастам ки баъзе вақт баъзе гӯем ки чизо мешавад, мушкилоте ки дар онҷо пайдо мешавад, ман онҳоро номбар карда нестам, ҳамаатон инҳоро медонед, ахбор доред, лекин он чизое ки аз ҷониби ду ҳукумат мешавад дар умум ин ҳамаи чиз дар як чорчуба ё низоми дуруст доим баррасӣ мешавад ва мо аз ҳамкорӣ байни ҳукуматҳо ягон чизи ташвише надорем. Мо ина хуб мефаҳмем, лекин баъзе гурӯҳҳое ҳастанд ки чиқади ки метавонед онҳо баъзе вақтҳо дар ҳамон ноҳияҳои назди сарҳадӣ баъзе иловаҳо медароранд то ин ки байни ҳамон маҳалҳои назди сарҳадӣ ягон низои бархезад. Шояд аз ин ҳамон гурӯҳҳои иғвогар ягон фоидае мегиранд, лекин дар умум ҳамдигарфаҳмӣ беҳад хуб аст. Чиқаде ки медонед мо комиссиони байни ҳукуматӣ оиди делимитасияи демаркатсияи марказ сарҳад дорем ва аз ҷониби ду кишвар муовинони сарҳадӣ роҳбарӣ мекунанд. Ба ғайр аз ин мо 4 гурӯҳи корӣ дигар дорем: гурӯҳи топографӣ, гурӯҳи ҳуқуқӣ, гурӯҳи техникӣ ва гурӯҳи доимӣ, ки дар худи ҳамин имсола 5 ҷаласаи ин гурӯҳҳо баргузор гардид ва ҳар низое ки дар сарҳад мешавад, шумо худатон шоҳид ҳастед ки ҳатто дар сатҳи ниҳоят баланд, дар сатҳи роҳбарони давлат, дар сатҳи мана ҳамраисони комиссиони байни ҳукумати, дар сатҳи вазирони корҳои хориҷӣ мо доим дар тамос мешавем ва ба якдигар мувофиқа мекунем амалҳои худро ки чӣ бояд кард. Барои ҳамин лекин мутаассифона на ҳама қарорҳои протоколие ки аз ҷониби ду кишвар қабул шудааст аз ҷониби чиз Қирғизистон, кишвари бародару ҳамсоя амалӣ мегардад. Мисол, ман як мисол меорам. Вақте ки ин дар протоколи 34 соли 2014 вақте ки худатон хабар дорем ки он сол занозании ҳатто чиз буд дар байни баъзе маҳаллаҳо дар ҳамон минтақа, баъд мо комиссиони мана байни ҳукуматӣ чанд рӯз ин чизҳоро баррасӣ кардем, мушкилотао дар ҳамон протоколи 34 аз соли 2014 мо наистагӣ будем ки ҷониби Қирғизистон якчанд чизҳоро ба ӯҳдаи худ гирифт, чора бинёро мо ҳам ба ӯҳда гирифтем ва аз ҷониби Қирғизистон талаб кард ки онҳо бояд як роҳе созанд дар даромади ҳамон қишлоқҳои Аксай, Ҳамдик, Кофтар, Кишимиш ва дар якҷоягӣ онҳо дар ҳамон замон бояд як роҳеро барои мо месохтанд ки дастрасии мо хубтар мешуду бе ягон мушкилот. Ин роҳ аз Ворух то Исфара, роҳи автомобилгарӣ. Лекин мутаассифона мана 6 сол гузашт, онҳо роҳи ки барои онҳо фоидааш аст, ҳамон роҳи Аксай, Ҳамдик, Кишимиша сохтанд барои худу, лекин роҳе ки дар ҳамон замон дар як замон бояд ҳар роҳа ба истифода медодем мо, онҳо ба ӯҳда гирифта буданд. ҳамон роҳи дуюми барои мо мушкилоти моро бояд ҳал мекард, барои дастрасӣ ба Ворух ҳамон роҳа насохтанд. яъне ҳамин гуна қарордодҳо ҳастанд, бисёранд ки мутаассифона ҷониби кишвари бародару ҳамсоя амалӣ намекунанд. баъзе вақт инҳо ҳам сабаб мешавад, не ки сабаби асосӣ онҷои худатон медонед ҳамин аст. ҳамин яъне ки ба хотима наёфтани мана масъалаҳои делимитатсия, демаркатсия дар ин минтақаҳои баҳсӣ ва ба ин нигоҳ ман гуфтам мутаассифона сабаби дигараш ба он аст ки ҷониби Қирғизистон
گرچندی که ما در همون پروتکل چندین مراتب تاکید کردیم که یگان انشاءات در همون منطقه‌های بحثی ساخته نمی‌شوند، لیکن جانب کرگیزستان متاسفانه به این اعتبار نمی‌کرد و همون ساختمانی انشاءات و بخصوص خانه‌های شهروندان در همین منطقه‌های بحثی دوام دارد ساختمان آنها رو. این البته بسیار وقت به مشکلات زیادی آورده می‌رساند.